Алмосбек Отамбоев, президенти пешини Қирғизистон, як рӯз пас аз боздошташ аз сӯи кормандони полис расман ба ҷурми ришвахӯрӣ ва иштирок дар ҷиноят муттаҳам шуд. Додгоҳи ноҳияи Первомайи шаҳри Бишкек рӯзи 9 август ҳукми ҳабси ӯро то санаи 26 август содир кард. Мақомоти додгоҳ гуфтанд, ки ин ҳабси президент дар чаҳорчӯби парвандаи ғайриқонунӣ озод кардани Азиз Бутакаев, яке аз саркардагони олами ҷиноӣ, ки дар куштори ҳуқуқдони қирғиз ва як афсари баландпояи Вазорати корҳои дохилӣ муттаҳам мешавад, сурат гирифт. Отамбоев дар боздоштгоҳи Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон нигоҳ дошта мешавад. Нерӯҳои амниятиву пулис Алмосбек Отамбоевро дар як амалиёти дурӯза дар хонааш дар канори шаҳри Бишкек боздошт карданд. Рӯзи аввали амалиёт ноком буд ва як куштаву даҳҳо захмӣ бар ҷой гузошт. Даҳҳо тан аз ҷонибдорони президенти собиқ дар хонааш буданд ва аз ӯ ҳимоят мекарданд. Алмосбек Отамбоев моҳҳои ахир се дафъа барои бозпурсӣ ба Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон даъват шуд, вале нарафт. Вакили мудофиаи президенти собиқ даъват ба бозпурсии ӯро ғайриқонунӣ номид ва пешниҳод кард, ки нафари зери ҳимояташ ба суоли хаттии муфаттишон хаттӣ посух гӯяд. Ин пешниҳоди ӯ қабул нашуд. Парлумони Қирғизистон рӯзи 27 июни имсол Алмосбек Отамбоевро аз унвони президенти пешин ва ҳамин тавр масуният маҳрум кард. Пас аз ҳабси Отамбоев, Омурбек Бабанов, раҳбари ҳизби «Республика», яке аз рақибони Сооронбой Ҷеенбеков, президенти феълӣ, ки муддате дар ҳукумати Отамбоев сарвазир буд, аз шаҳри Москав ба Бишкек баргашт.